ассалому алайкум бардурои азиз, ҳама каса созаи хубен, саломатиётон хубай, вақтотон хушай. имрӯз рӯзи 1 январ соли 2024. 1000 рубли русӣ баробар ба 119 сомону 50 дирам. дар имрӯза видео бо диққат мара гӯш кунед ки ма чӣ рӯй кардагам ва чира гап мезанем. мошини Toyota Corolla Verso ҳастай. хонаҳои заминӣ сар мешавад ноҳияи Вахш, ноҳияи Рудакӣ, ноҳияи Ёвон ва шаҳри Бохтар, яъне ки қурғани пешина хонаҳои заминӣ ҳастай. квартираҳои арзон ҳастай дар шаҳри Бохтар, шаҳри Турсунзода, шаҳри Хуҷанд ва як квартираи арзони дига ҳастай дар шаҳри Душанбе. қазиқи видео ҳамие ки дукомната квартира ҳастай 140,000 сомониш мега. бадруи ғарибон шумо метавонед ки дукомната квартирара 1,150,000 рублда бихарен ва дигар чизои арзон ҳам ҳастай. хоҳиш мекунам видеои имрӯзаро та охирша тамошо кунед. барои пешравии канали Saudu TG лайка биҷиқен. анака меҳримусуста. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. бардуи азиз, касе ки падаркай бобои барфира гирифтагӣ нест, баъд айнами реклама ма бардуи азиз як хел хонаҳора гап мезанам ки худаш ҳамон падаркай соли навӣ мешавад. дӯстони азиз, компанияке рӯзи хил компанияке ба хара шумо тавсия метиҳем барои гузаштани сарҳад. шуморо ай Москва ва Московская област ай пеши хонатон ай ҷои кортон гирифта ба сарҳади Қазоқистон иншоалло ки соҳ саломат бурда меёранд. мошиношон мошинои беҳтарине. бардуи азиз, ин компанияра мана чанд сола таҷрибаи корӣ дора. нарша гуфта ки 8000 рубл бугӯ. айноми канали Saudu TG гап занед, шумо да скидка мекунад. бардуи азиз, бачаяч ки дор навора сар мекунад ки як банка чои хиника дар ҳамин пештон бигирена, майда меримусуста. бардуи азиз, мошини фурӯшӣ беҳад мошини хубай. Toyota Corolla Verso бардуи азиз. Toyota Corolla Verso соли баромадаш 2006. сӯзишвориш газ бензин кор мекардай. абиё мотораш 1.6 литрай, коробкаш механика. ҳуҷҷатош 1 сола. 1 сол катагӣ мекунӣ мегарди шеринар. адрес шаҳри Душанбе, яъне ки суроғаи мошин шаҳри Душанбе бидай. нархиш 95,000 сомонӣ. бовар ки беҳтарин нархае. бардуи азизам, мегзарем ба дим эълони имрӯза. лайкора ба хотири ҳам чақчақҳои Saudu TG фаромӯш накунед. касе ки ай ноҳияи Вахш ё шаҳри Бохтарен мара гӯш кунед. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Бохтар, ноҳияи Вахш, Киров 1. гӯш кесем бардуи азиз. ноҳияи Вахш, Киров 1. 3 сотиқ заминаи ду дар хона ба верандаш кардагӣ. хонаҳо ремонти миёна дора. овусвеч мега ҳастай ҳуҷҷатош 100%. раҳи калон наздикай. мактаб балниса 1 минута раҳай бардуи азиз. раҳи калонам наздикай. хона ҷои зур дай бардуи азиз. кӯчаш асфалтай. ҳами кӯчада мерай поҳод лой намешава. нарша бардуи азизам 180,000 сомонӣ мега. 180,000 сомон бардуи азиз. занг бизанед, хонаи арзона аз ноҳияи Вахш, Киров 1 бихаред. медонам ки подписчикои қирғани гарени бисёр дорам. бошен комментарияда бинависен. бардуи азизи, квартира десен қарор дорад дар шаҳри Бохтар, яъне ки қурғани пешина, 14 микрорайон да будай. дом 7 этажа. духонага квартира дар 3 этаж қарор дорад. 49 квадратай. ремонти хона замонавӣ ба дараҷаи олишай. пулои урусира миёрӣ, майда мекунӣ, сомонӣ мекунӣ. анами квартира беҳтарина мехарида насибида боша. мега ки овусвеч ҳастай, ҳуҷҷатош 100%. нархиш 385,000 сомон. касе харидор бошен арзон мешава. маълумотша дар бар экран нависагем бардуи азиз. дута рақамҳои телефонаш ҳастай. занг бизанем, бигӯем ки номероро ай канали Saudu TG гирифтам, шумо да бо арзон мекунад. агар банкаи чои тамом шудагӣ боша шеринар, я сухан ки я банка варенид меёрам. мегзарем ба хонаи дигарӣ. бардуи азиз, хонаи десен қарор дорад дар ноҳияи Рудакӣ, наздики мактаби 4 да будай. 6 сотиқ заминаи дар хона кардагӣ. бардуи азиз, хонаҳо ремонт дора. соби анами хона гуфтагие ки кирпишни ай мактаби 4 боло Ленинский район 2 хона мега ва на кухни дар дарун шай.
номеро ватсап дора нависен. нархш бардури азиз 110,000 сомонӣ. 110,000 сом бардури азиз. хона дар ноҳияи рӯдаки пеши мактаби 14. занг бизанен, маслиҳатш кунен. агар ту айёвонӣ бояд ту ҳатман лайк монӣ. бардури азиз касе ки ай ноҳияи ёвонен гӯш кунен. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи ёвон деҳаи ваҳдат. 9 сотиқ заминай ду дархона кардагӣ. хонаҳо ремонт дора. соҳиби хона гуфтагие ки ду дархона як душавой ҳавлиш мега 9 сотиқай. ноҳияи ёвон деҳаи ҳаёти нав dabудай. марҳамат харидорои аниқ занг бизанен. нархиш 105,000 сомонӣ. 105,000 сом бардури азиз. хона дар ноҳияи ёвон. бовар ки беҳтарин нархай. пул мешид бози худам мехаридамаш. ана ки бачаю ча квартираи арзон да гузаштем. бо диққат гӯш кӣ. як бор дига мегӯмад ки лайка фаромӯш накарда бошӣ. квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри турсунзода, яъне ки пешина номаш регар дар 4 микрорайони шаҳри турсунзода будай. духонага квартира дар 2 этаж қарор дорад 43 квадратай. дом новостройка квартира без ремонт коробка. соҳиби квартира маълумот додае ки срочна хонаи фурӯшӣ, яъне ки срочна квартираи фурӯшӣ дар 4 микрорайон. дом кирпични будай бардури азиз. қарибиш дар мактаби 75 98 96 наздик будай. бозорча наздик будай бардури азиз. хоб саддик ана бассейн мисол ҳама чи наздикай. дом ана қариб тайёр шудагиай. нархиш 140,000 сомон арзон мекуна. мегзарем ба ҳафтум рекламаи имрӯза. тамошо кардесен охи зинда бошен. бардури азиз квартира десен қарор дорад дар вилояти суғд ана тарафи хуҷандай бардури азиз шаҳри табошар. дукомната квартира дар 4 этаж қарор дорад 54 квадрат бардури азиз. домои пешина квартира мисол нав ремонт кардагиай. соҳиби квартира маълумот додае ки дукомнатаи фурӯшӣ 3 балкон дорад, туалет ванна доштай мисол 4 этаж да мега сентри ана город, яъне ки ами город табошарда буде бардури азиз шаҳри табошарда. нархиш 140,000 сомонӣ. тарафи вилояти суғд бардури азиз. нархи квартира 140,000 сомон. номерои телефонош номерои ториксонай занг зада маслиҳат кунед. дар видеои дигари бардури азиз, яъне ки видеои пешина дар бисёри бардуро мисол подписатсия кардагиян. ай ғарибӣ гуфтанд ки квартираи арзон ай шаҳри мисол душанбе бимон. ина бардури азиз як квартираи арзон барои шуморо ёфтум, касе ки дар ғарибӣ қарор дорем. квартира бардури азиз дар шаҳри душанбе ноҳияи фирдавсӣ. як хонага квартира дар 2 этаж қарор дорад 30 квадратни метр будай. дом новостройка квартира бардури азиз нав ремонт кардаги. чхеле ки дар навор десен ремонти гизалай бад кардагиай. соҳиби квартира маълумот додае ки хона дар поёни корвон қарор дорад. евро ремонт кардагиай мега. ҳамаш мисол ҳамаи корош бучидагиай. ов свеч мега ҳамавақт дора. рӯ парӯи литсеи нуриддин да лавираи калон. харидори аниқ мега занг бизана бо маслиҳат мекунем. нархиш 235,000 сомон. касе харидор бошен бардури азиз, харидори аниқ бошен, не ки занг бизанен бо арзон мекуна. бардури азиз, хонаҳои имрӯза тамом шид. яди комментарияи фасона мехонем. аки хонданӣ набудам, не ки бардури азиз яди кас хоҳиш кард ки ҳами комментарияи фасонша бихон бароям бардури азиз бози мехонемаш. ана бардури азиз шогирдо айма ёд нагирени корубора. короче корубори савду тиҷи дигай да охи. бардури азиз якум комментария нависае ки я чӣ гап метине ки хона харам набошам, ба ҳами гапи шумо мехарам мега. бардури азиз, подписчики дигариро гӯш кунед чӣ мега. на самом деле подписчикайда нависае ки радной ту зинда бошӣ. ягон канал ранги худат гап намезана. як подписчик дигари нависае ки акай ачкидор, ман як коммент менависам, агар нахонӣ хидматдор да мекашам. нона дар ов тар кардем, коммент навистана сар кардем. این подписчики дигари мо нависае ки бовар ки рекламаҳои хита мебинам танам мехора. бадруи азиз, як подписчики дигаримон ана ҳеҷ чӣ наёфтай бизана. ин нависае ки лайка ба калуш задем.
зинда бошед. бардуи азиз, агар шумо хеле комментариҳои фасон бинависен, ман дар видеои дигари рекламатон мекунам. Ку бигӯен лайка ба чӣ заден, комментарияда бинависен. бардуи азиз, дӯстони азиз, аз куҷое ки мошини фурӯшӣ хонаҳои заминӣ, квартираҳои арзонак рӯй карданд, ҳаракат кардам барои шуморо якта ба якта нархошона гуфтам. фикр мекунам ки хая нархҳои зур буд. бардуи азиз, хая ки маъқул шид нашид, барои дастгирӣ кардани мо ҳамун як дона лайки бепала баҷиқем. бардуи азиз, мо хеле хирсанд мешем. касе то охири видеоро қадимат чақчақ карда тамошо карден, комментарияда рақами 5 бинависен. ва бардуи азиз, як чи дига ҳамаи шумо да мегӯм, илтимос гӯш кунен, ҳамин видеоро лайк бижиқем, поделиться кунен. бардуи азиз, мумкин бисёри бародарода дар кор шава. ӯ рӯз як бародар Айросия хонаи фурӯшӣ рӯй кард, хонаш дар Тоҷикистон буд, хонаша рӯй кард, гуфт ки реклама кардам. бардуи азиз, як машиник зангш задай, гӯш кардесен, як машиник зангш задай, гуфтае ки ака, ман суми наличӣ надорам, гуфтае мақсад такси да битам, ту мада 2000 рубл мада парто, ман миём суми мақсад таксира ту да метам. бардуи азиз, и бародар мақсад хонафурӯш шустриякӣ карда ҳамун 2000 рубла напарфтай картай ҳамун мақсад машиник да. мақсад бардуи азиз, мисол шуморо талаб мекунанд ки ака, мисол ман пули такси надорам, 1000 рубл ё 2000 рубл парто, ман миём пул ай пеш метам. ҳамин хеле одамода бардуи азиз умуман бовар накунен, ягон сум ягон казда напартоен. барое ки бардуи азиз, дар Россия ҳам хеле машинико пайдо шудагиай, номерои Россияда, фақат номерои Россияда, мисол номерои Россияда кор доранд, номерои Россияда менависанд ки ака, ман хоната мехарам, мақсадам пул миём метамад, ман давози сум нарасесай, мисол суми таксира 1000 рубл ё 2000 рубл парто, ман миём пул ай пеш метамад. бардуи азиз, илтимос ай шумо ҳамин видеода лайк бижиқен, ҳамин видеоро поделиться кунен, барое ки як бародари мисол худам мара занг зад, гуфт ки ҳам хеле воқеа шид, як хонафурӯш занг зад, гуфт ки ака, ҳам хеле воқеа шид, дар YouTube гап зад. барои ҳам бардуи азиз, ина ман мисол гап задесам, оли дар видеои дигари насиб боша, иншолло номер помер ҳамаша ман просто аки имрӯз камтар асаррасӣ мебудам. бардуи азиз, ҳозир гуфтам ҳамин гап мара да ҳама бирасонен. бардуи азиз, группҳои имо, WhatsApp ҳама ҷо да бирасонен. ҳамин видеода бардуи азиз, илтимос лайк бижиқен, ҳамин видео панҷ шава, хоҳиш мекунам. инам хеле машинико пайдо шудагия. бардуи азиз, яд касас мисол ба ҳар номер шуморо менависа. касе ки дар Россия бардуи азиз, ан ҳамун номерои мисол ина хона фурӯш, мисол як хел одамо хонаи фурӯшӣ доранд, ай Тоҷикистон мисол номерои Россияра мемонанд ку, ба ҳам номерои Россияда бисёр кор доранда. гуфтам ку бардуи азиз, зангат мезанам, мега ки ман пули такси надорам, 1000 рубл ё 2000 рубл парто, ман миём ай пеш мисол расчётот мекунам. мега умуман бовар накунам хеле одамода. бардуи азиз, умуман. бардуи азиз, агар шумо замин, хона, квартира мисол дошта бошед, ин номерои май дар WhatsApp шурӯъ кунед ва барои харидоро дар видеои дигари рекламаи кино гӯш мекунем. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео.